дар чорабинии марбут ба соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ, намояндаи комилҳуқуқи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагон Ализода Зариф, сардори раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Сафарзода Анвар ва дигар намояндагони сохторҳои марбутаи ҷумҳурӣ иштирок доштанд. Ширкатдорон дар робита ба муҳимият ва зарурати эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ суханронӣ намуда, иброз доштанд ки бо ташаббуси пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба 30-мин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли маърифати ҳуқуқӣ, озмуни ҷумҳуравии беҳтарин китоби илмӣ, мақолаи илмӣ ва мақолаи илмии оммавӣ дар соли 2024 эълон гардид. Вобаста ба ин, амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 31 августи соли 2024 қабул шуд. Зикр гардид ки дар робита ба озмуни ҷумҳуравии беҳтарин китоби илмӣ, мақолаи илмӣ ва мақолаи илмии оммавӣ ба кумитаи тадорукот 98 мавод пешниҳод гардид. Маводи ба озмун пешниҳод шуда мавриди баррасӣ қарор гирифта, ғолибон аз ҷониби пешвои муаззами миллат бо маблағҳои гуногун қадрдонӣ шуданд. Гуфта шуд ки ғолибон аз рӯи се номинатсия беҳтарин китоби илмӣ, беҳтарин мақолаи илмӣ ва беҳтарин мақолаи илмии оммавӣ муайян шуданд. татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ исбот намуд ки воқеан аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар татбиқи иқдомҳои хосаи пешвои муаззами миллат саҳми беназири худро мегузоранд ва донишгоҳи миллии Тоҷикистон низ дар партави татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ ва 30-мин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор иқдомҳои хосаро амалӣ намуд. аз он ҷумла ташкил ва баргузории конференсияҳо ва ҳамоишҳои илмии оммавӣ ва ҳамчунин омода намудани тафсирҳо ба санадҳои меъёрии ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла тафсири илмии оммавии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, тафсири илмии кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин тафсири илмии оммавии қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ва тандурустии шаҳрвандон ки бо ташаббуси беустаи пешвои муаззами миллат қабул гардиданд ва дар самти татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ омода намудани ин тафсирҳо воқеан дар ҷодаи баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири мусбати худро расонида метавонанд. дар номинатсияи беҳтарин китоби илмӣ Шарофзода Рустам Шароф, профессори кафедраи назарияи таърихи давлат ва ҳуқуқи факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон сазовори ҷои якум, Суҳебзода Муҳаммаҷон Муҳаммадалӣ, муовини якуми директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои дуюм, Сангинзода Дониёр Шоҳмаҳмад, профессори кафедраи ҳуқуқи соҳибкорӣ ва тиҷорати факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҷои сеюм ва Сангинов Комрон Шомаҳмадович, корманди иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷои сеюм сазовор гардиданд. дар бахши беҳтарин мақолаи илмӣ Ҳақназар Имомназар, ходими илмии шуъбаи тадқиқоти иқтисодиёт ва иҷтимоиёти Институти илмҳои гуманитарии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ба ҷои якум, Маҳмудов Иззатулло, мудири кафедраи ҳуқуқи судӣ ва назорати прокурории факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҷои дуюм, Камолзода Илҳом Икром, датсенти кафедраи назарияи таърихи давлат ва ҳуқуқи факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба ҷои сеюм сазовор дониста шуданд. дар номинатсияи беҳтарин мақолаи илмии оммавӣ ёдгори Субҳон, омӯзгори фанҳои таърих ва ҳуқуқи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 дар шаҳри Исфара ба ҷои якум, Қурбонова Ширин, корманди Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҷои дуюм ва Далири Абдулло, муовини сармуҳаррири рӯзномаи Садои мардум ба ҷои сеюм мансуб дониста шуданд. Сипас бахши фарҳангии чорабинӣ ки ансамбли халқии Наврӯзи донишгоҳ бо иштироки саранҷомдагони шинохтаи ҷумҳурӣ омода намуда буданд, пешниҳоди аҳли Толор гардонда шуд.